ассалому алайкум бародарои ҷон, созен хубен, саломатитон хубай? Бародарои ҷон, ҳама касаи ардонаги лайка меҷахем ва дар канали мо подписатсия карда канала гирён мекунем. ман худованд орзу мекунам ки ҳамаи бародарои ғарибам соҳиби хонаву дар шаванд, курс боло шава, шумо соҳиби хонаву дар шавед. Бародарои ҷон, моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак шава ва имрӯз 27 апрел соат 1:11 ба вақти Москва ва 3:11 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл чиқале ки мебинем бародарои ҷон, 1000 рубл 169 сомон, доллар 13,51, евро 12,74, курси туркӣ 200 лира, ӯзбекӣ 152,362 суми ӯзбекӣ. ай ҳаматон хоҳиш мекунам бародарои ҷон, лайк ва подписатсияро фаромӯш намекунем. Зинда бошем, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. як бор кунем бародарои азиз, канали мо топ да бағалта, яъне ки просмотри соз бидия, иншалло тез видео карда шуморо равон метавонам.